дар O'zbekiston mansabdorон ва оилаҳои онҳо аз эъломияи ҳатмии даромадҳояшон озод карда мешаванд. Аз ҷумла президенти кишвар, вакилони палатаи қонунгузорӣ, аъзои парлумон ва комиссияи марказии интихоботӣ, додгоҳҳо, инчунин аъзои оилаҳои онҳо. лоиҳаи қонун дар бораи хизмати давлатӣ барои муҳокимаи умум дар портали Соваз, системаи баҳодиҳии актҳои қонунгузорӣ рӯзи 26 май гузошта шуд. лоиҳаи қонуне ки муҳокимааш то 6 июн идома меёбад, инчунин аз эъломияи ҳатмии даромадҳои ваколатдори ҳуқуқи башар, омбудсмен, вакилони жогарка Кенес, шӯрои олии Қароқалпоқистон ва мақомоти намояндагии маҳаллӣ озод карда мешаванд. тавре ки дар шарҳи ҳуҷҷат таъкид шудааст, қабули қонун бояд ба пешгирии коррупсия ва дигар намудҳои сӯистифодаҳо кӯмак мекунад, вале дар хусуси чӣ гуна пешгирӣ кардани он гуфта нашудааст. Shu o'rinda bir muhim masalaga e'tiborlaringizni qaratmoqchi. ба ақидаи коршиносон, қонуни мазкур баръакс ба фароҳам овардани sharoiti мусоид барои дуздии маблағҳои ҷамъиятӣ ва давлатӣ мусоидат мекунад. мансабдороне ки ӯҳда доранд даромади худро декларатсия кунанд, вақте ки маблағи ҷамъкардаи онҳо ки ба андозаи даромади онҳо комилан мувофиқат намекунад, ба коррупсия алоқаманд буданашон фош мешавад. тасаввур кардан мушкил нест, ки вақте аз онҳо дар бораи даромадҳояшон ҳисобот талаб карда нашавад, чӣ рӯй хоҳад дод. бояд қайд кард, ки низоми эъломияи даромадҳоро якумин маротиба яке аз халифаҳои рошидин Умар разияллоҳу анҳу ба кор бурда, ҳангоме ки раисони ноҳияҳо ва шаҳрҳоро таъин мекард, тамоми даромади мансабдори ояндаро эълом мекард ва ҳангоми аз кор озод шудан, агар маълум шуда бошад, ки ин ё он роҳбар он қадар муздеро ба даст овардааст, ки бинобар маоши худ ба даст оварда наметавонад, пас молу мулкашро мусодира мекард ва то он даме ки мансабдор пайдоиши маблағро исбот накунад, бар намегардонид.